Саодат Усмоноваи 24 сола аз даврони кӯдакӣ иштиёқ ба парвоз дошт ва акнун бо роҳандозии давраҳои омӯзишӣ аз сӯи Федератсияи парапланеризми Тоҷикистон ба яке аз нахустин шогирдони ин нави варзиш дар кишвар шуд. Азбаски ки камтар калонтар ки шудам, фаҳмидам ки параплан боз нақстар ва хубтар ҳаст барои парвоз кардан, аммо ҳамчун лётчик ман намехостам будан. Саодат Усмонова токунун 10 парвозро дар баландии то 500 метр анҷом додааст. Мегӯяд боз чанд дарси дигар боқӣ монда ва ҳадаф дорад дар баландиҳои то 3000 метрӣ парвоз бикунад. Маҳмудҷон Муқимов, мураббии ин нави варзиш дар Федератсияи парапланеризми Тоҷикистон мегӯяд, онҳо мехоҳанд тасаввури ғалатро, ки парапланеризм хатарнок ва экстремалӣ мебошад, аз байн бубаранд. Хатарнокиш зиёд аз ҳамон ронандаҳое ки мошин ҳай мекунанд, аз он зиёд нест. Дар вақти парвоз бо қонуну қоидаи худаш ҳаст. Агар худи пилот гӯем, ҳамон одами нафаре ки ҳамира идора мекунад, агар аз қонуну қоида набарояд, ягон хатарнокӣ нест. Бояд боду ҳаворо нигоҳ кардан дар кор, дар вақти муайян парвоз кардан дар кор, вақту соати муайян дорад, шамола нигоҳ кардан дар кор бод. Абдулло Хайруллоев, раиси Федератсияи парапланеризми Тоҷикистон, мегӯяд, ки ин нави варзиш барои ҷалби бештари сайёҳони хориҷӣ ба Тоҷикистон мусоидат мекунад. Албатта ҳаст кодекси авиатсионие ки мо онро хонда аз рӯи он амал мекунем. Ҳаст минтақаҳое ки мо дар он минтақа умуман парвоз намекунем, лекин ҳаст минтақаҳое ки ба гуфти давлатӣ гапзем парадром ҳаст, аэродром, парадром. Мо ҳозир муроҷиат кардем ба номи баъд аз гузарондани сабқати байналмилалӣ мо муроҷиат кардем ба раис шаҳри Душанбе барои ба расмият даровардани 2 парадроми байналмилалӣ, яъне ки тавассути онҳо ма метавонем ки расман ба ҷумҳурӣ варзишгарони сатҳи ҷаҳониро даъват намоем. Абдулло Хайруллоев дар идома ибрози ақида кард, ширкати варзишгарони хориҷӣ ба рушд ва тавсияи ин намуди варзиш дар Тоҷикистон кӯмак мекунад ва имкони омода сохтани тими миллии варзишгарони параплан пайдо мешавад.